меҳронахон ва маҳинахон сайфуллозода имрӯз ҳамроҳи бибиашон ба китобхонаи вилоятии бачагонаи ба номи Аминҷон Шукӯҳӣ омаданд. Онҳо аъзои ин китобхона буда тез омада китобҳои хондаашонро иваз мекунанд. меҳронахон хонандаи гимназияи рақами 4 шаҳри Хуҷанд мебошад. ӯ дар синфи 5 таҳсил дорад. ҳанӯз синфи 2 мехоҳад вақте аъзои ҳамин китобхона гардида буд. ман аз падарам бисёр шавқ пайдо кардам. вақте ки падарам аз кор ба хона меоянд мо якдигаре китоб мехонем. ман бисёртар Александр Сергеевич Пушкинро, ҳикояҳошро ва афсонаҳошро мехонам. бибии меҳронахону маҳинахон мегӯяд ки набераҳояш аз давраи боғчаравӣ ба хондану навиштан шавқу ҳаваси зиёд доштанд. духтарчаҳоро волидон ва модаркалон бештар дар вақтҳои холигӣ ба китобхона меоранд. бибии меҳронахон ва маҳинахон мехоҳад наберагонаш дар оянда соҳибмаълумот шавад, то дар зиндагӣ роҳу мақоми худро ишғол намояд. китобхонава ҳамин 1 соат вақташа сарф мекунад. аввал изофагиш ба ман вай намекунам. ҳамчун биби ман мехоҳам ки инҳо оянда маълумоти олӣ ва соҳиб шавад. маҳинахон синфи 3 мехонад. ӯ низ дар гимназияи рақами 4 шаҳри Хуҷанд таҳсил мекунад. вай ҳамроҳи хоҳараш ба китобхона меояд, то ғизои маънавӣ гирифта дунёи ботинияшро ғанӣ гардонад. маҳинахон мехоҳад дар оянда мисли модараш омӯзгор шавад. ман бо хоҳарам аз синфи 2 меоем ба ин китобхона. китоби Мурчаяк, Колоба, маленькая книга драконов ва ғайра. ман аз ин китоб ибрат ва ба калонсолон чӣ муомила карданро гирифтам. мутолиаи китоб ба ҳама сину сол таъсири мусбӣ расонида, дониши хонанда ва зеҳни онҳоро мукаммал месозад. қаҳрамонони гузориши мо маълумотро зуд аз худ мекунанд. дар хона бештар падар ба китобхонӣ шуғл дорад. ин амали падар барои фарзандон намуна гардида, меҳронахону маҳинахон дар зиндагӣ падарро ҳамчун идеал медонанд. падар орзу дорад то фарзандонаш дар озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст иштирок кунанд. ман аз таҷрибаи худам мегӯям ки ҳам то дар мактаб хондан ё дар донишгоҳ хондан инсон ҳамаҷията ба пеш рафта наметавонад. яъне ки донишу малакаҳои худашро дар амал татбиқ карда наметавонад. барои ин аз ҳама беҳтарин ин агар иштирок дар ин ё он озмунҳое ки барои сатҳи дониши ҳамун кӯдак мувофиқа мекунад. ман рости гап доир ба иштироки фарзандам дар ин озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст фикр карда баромадам. дар воқеъ хуб мешуд агар фарзанди ман ҳам дар ин иштирок кунад, зеро ӯ донишу малакаи худашро бозам сайқал медиҳад. ин духтаракони китобдӯст то имрӯз адабиётҳои зиёди бадеии русиро мутолиа карданд. меҳронахон зиёда аз 40 адад китоб хондааст. зеҳни тоза ва лаёқати духтаракро ба эътибор гирифта, ӯро аз шӯъбаи хизматрасонии синни томактабӣ ва хурди мактабӣ ба шӯъбаи хизматрасонии миёна ва калони мактабӣ гузарониданд. зеро меҳронахон ҳамаи китобҳои шӯъбаи хизматрасонии синни томактабӣ ва хурди мактабиро мутолиа кардааст. гузориши Ганҷина Олимова, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.